Салом дӯстон азиз, хуш омадед ба канали мо Мега Бозор. Бародарон азиз, навори имрӯзаи мо нархнавои хӯрокворӣ бозорҳои Регар 2020 сол моҳи сентябр. Марҳамат тамошо кунед. Мега Бозор. Лучший обзор. Се сомонӣ. Гандум се сомон. Хуштаги тоза, а? 70 ме. Ин се сум арзон мешавад. 2,70 65 фурӯхтасиям. Бастырбай? Доллар urug'i yangi kelgan bu. Се сум 50 сум гандум. Bu nechi pul? Bu ham shu? Bu ham се сум. Се сум. Gul nechi pul narikisi? Ana jav 3 сум 50 dirham. Ana ina 3 сум 40 dirham bu da. Bular nechi pul? Nechi pul rais bu? 20 dirham. Ana 3 сум 20 dirham. Anam tushiring, anam. Mana bolgarskiy 7 somon bo'ladi. Kilosi 7 somoni. Vaya gired, vaya. Bu nechi? Bolgar xerga bu. Bo'ldi mana hoji bu. Nechi pul hoji bu? Bolgarni qarang kattaligi, qarang. Nechi pul ekan? Mana qarang bolgarni. Hey yashang. Mana 7 somon bo'ladi. 7 so'm. Bo'ldi hoji bu, mana ketdingiz. Mana 7 somoni bolgarskiy naz. Hey yashang hoji bu. Anguri shahona 8 so'm kilo. Qanaqa uzumdi bu 8? Shohona. 8 somoni bu-da. Yeb ko'ring, shunday shirin uzumki bu. 10 so'mdan sotdik endi. Bu kishiga endi 8. Mana pomidor 2 so'm 50 dirham. 2 so'm 50 tiyin pomidor. Mana bolgarskiy 3 somon, ana inash 2 somon. 2 somon, 3 somon. Pomidor nechi pul ekan? Mana pomidori narx 3 kilo 10 so'm. Ana ino shashiya, in maydoshi? Maydosh 7 ta. 7 ta 10 so'm bo'ladi. Handalaki lalmi. Ana anguri to'ypi 3 kilo 10 so'm. 3 kilo 10 so'm to'ypi. 10 metr har sechta. Ana g'o'ling 10 so'm bo'ladi. Ina qancha so'm? Ana inash 5 so'm. 5 somon, inash 10 so'm. Ana inosh 9 somoni bo'ladi. 9 somondan. Ay 5 to. Ay 10 to 15 so'm bo'ladi. Yakta kalon 5 so'm. Hozir mana bu Nechi pul? Ha, tarbuzoy mayda 7 ta 10 so'm. Toshguzar-da, kommunizm. Staqanniki. Ana pechka 160 so'm bo'ladi. Ana ina 350 so'm. 350. Ina 320. Ana in 300 so'm bo'ladi. Ana in samovar 500 somon. Ana in baroi об kachalka 300 so'm bo'ladi. Shuni aytoring shahzodani. Mana bu nechi pul? 5 bering. Ana ino jo'do 110 so'm. Yo'q, sayzga qani 5. Mana kalonish 170 so'm bo'ladi. Kalonish 170, maydosh 110 so'm. Aka shuni bering. Mana sabzi Leninobod 2 somoni bo'ladi. 2 сомон сабзӣ. Шанбе бозор. Картошка 2 сомону 40 дирам. 2 сомон 40 дирам картошка. Пиёз чӣ раис пиёз? Пиёз 25 сум халтасы. Bir xaltasi 25 сум Ленабод. Я сеткаш 25 сум Ленабод будан. Сабзии местный регар 1 сум будан. 1 сомон. Ана бародарон азиз, пиёзи майда сеткаш 13 сум. Ана ино килош 1 сум 80 дирам. Ана картошка сурх 2 сум 50 тин. Сабзӣ чӣ? Сабзӣ 3 кило 5. 3 кило 5 сомон. Ана помидор 3 сомон. Помидор у нас 3 сум будааст. Ана картошка 2 сум 50 дирами. 2 сум 50 дирам картошка. Ана помидор 2 сум 50 дирам, инаш 2 сомон. Ана шалғам 2 сомон. 2 сомони будааст. Ана пиёзи майда 1 сум. Пиёзи майда 1 сомони будааст. Ана 4 кило 10 сум, 3 кило 10 сум. Ана инаш 3 сум будааст. Сабзӣ neçə pul dediniz? 2 сум. 2 сомон сабзӣ. Ана помидор 2 сум 50 дирами. Ана инаш 3 сомони будааст. Комсомол ҳа? Ана помидор рега. Шаҳринав? Ана помидор шаҳринав будааст. Ана баклажон 3 кило 5 сум. Балгарlar qanchadan? Ана балгар 2 сомони будааст. Ана ин 10 та 1 сум. Mana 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 mana. Ана кабуд 5 дона. Ана 5 дона 2 сомон будааст. Кабудиёр. Сомон 2,5 beraman. Eshitish qo'ying. Карам 2 сум 50 дирами. Ishdan berdik. Qoram. Qorani olavering kerak bo'lsa. Ана ангур 5 сомони будааст. O'zingiz rasvo qilyapsiz. O'zingiz rasvo qilyapsiz. 2,5 aka. Ана ангури тойпи 5 сум. Ангур 5 сум килош. Ана тарбузо 1 то 5 сум. 1 2 3 4 5 сум будааст. Ана тарбуз 4 та 10 сум. Инаш 3 та 10 сум. 4 та 10 сум, 3 дона 10 сум. Ана тарбузи нав 3 та 10 сум будааст. Нега 4 5 6 7 сум. Дӯстони азиз, харбуза падви бир 10 сомонӣ буданд. Ана иҷода бо харбуза будааст. Ана дӯстони азиз, бо харбуза 5 6 7 сомон. Ана харбузаи кӯкча 5 6 7 10 сомон. Ай 5 сар мешудааст то 10 сом. Ана гӯшти серка будааст 55 сум кило. 55 58 ми? Uchta, uchta. Гӯшти гӯсфанд 57 58 сум. Ана гӯшти гов 55 сум. Ана дӯстони азиз, гароҳ килош 5 сомон, переловка 5 сум. Ана нобот 8 сум, дил 10 сум килош. Ана Корона Изабелла 66, Баракат 65 сум, Бапеш 62 сум, и 40 сомон. И 3 литра, а? 3 литра 40 сомон. Ана и 28 сомон. Окей, 24 сум. Ин 1 литра чанд сум? 13 сум. 10 сум. Инам 10 сум пахтагиш. Ин карона 12. 12 8 сомон майдаш. You know, girl.